ҳамеша дуо кунед дар намозотон ки ин вирус дар тоҷикистони азизимон набиёяд. худо ақпарвардигоро дар номи поки худо мебарам, тоҷикистон ҳамеша ободу зебо бошад. дар тамоми ҳама хел вирусҳою касалиҳои китайский худо тоҷикистонро эмин нигоҳ дорад. комментарҳои ту хондам, бовар кун, ҳама дашном кардаиста. ту рафти он мардака як гурда дорад, як гурдаша хез шин бо миёнаша топте. одамо ҷои масхараанд туда. ягон ответ неста, по-братски ман туба гуфтаисам, ман комментариёта хондам барои ава гуфтаисам. ва духтар рафти духтара хез шин мегӯӣ. духтара ягон экзамени дига гир, нахо хез шин. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гиромӣ қадри ман, бо шумо ҳастам, ҳусейн Нуриддинов аз канали фикри шумо. бисёриҳо савол медиҳанд, фикри шумо чӣ маънӣ дорад? фикри шумо, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед, азизони дилу дида. имрӯз ман тасмим гирифтам, бисёр бародарҳо хоҳиш карданд ки дар бораи ҳамин вирус каме суҳбат кунем. бародарои ман, ҳамватанони азиз, ҳамеша дуо кунед дар намозотон ки ин вирус дар тоҷикистони азизимон набиёяд. худо ақпарвардигоро дар номи поки худо мебарам, тоҷикистон ҳамеша ободу зебо бошад. дар тамоми ҳама хел вирусҳою касалиҳои китайский худо тоҷикистонро эмин нигоҳ дорад. ҳамватанон, падарон, модарони азизу хештаборони мо аз тоҷикистон ҳастанд. тоҷикистони азизи дили мо, ин ватани мо аст, ҳамеша ободу зебо бошад. дуо кунед. ҳамин пирони қадим беҳуда нагуфтаанд, ҳамин дар таги ҳамин хони худат бошию, ҳамин хони камбағалет бошию, ҳамин дар таги мӯри хони худат, хони худа, мақсади гапи ман хони худа, ватани худа ба тамом дар Америкаю, дар Россию, дар дигар ҷоҳо миният кардан накор. ин ватан ҳамеша ватан аст. дар ватан худатона ҳамеша озод ҳис мекунед. ҳамин дар ватани бегона мо мана ҳамин 6 сол серавно худа мебиёд патент мепурсад, прописка мепурсад, аз тоҷикистон ки ту мепурсад, ҳамин мақсад мегарди бемаро. барои ҳамин мақсади гапи ман, бародарони азиз, дар намозотон дуо кунед ки тоҷикистони мо ободу зебо бошад ҳамеша мисли ҳозира. дар ин хел вирусҳо худо нигаҳ дорад тоҷикистона. ман як ками канали ҳамин интернет тамошо карда буромадам. бародарони азиз, ин вирус, камтар маълумот дар бораи вирус, ин мақсад хитоиё открита ҳамаша намегӯям. ва чӣ қадр одам мурдагӣ, ман як дусе канала дидам, 26-27 одам меган, ай онҷа ҳазорҳо одам мурдагӣ, ҳазорҳо одам вирус гирифт, вирус ба мақсад чиз кардагӣ, вируса қапидагӣ. ва дидед ки чӣ хел тракторҳо кети мақсад чӣ хел мақсад чиз кардаисанд. тракторҳо ки чӣ хел кор кардаисанд, қариб ҳазорҳо тракторҳо кор кардаисанд ки мақсад балнисаҳо созанд, ки барои 1000, 2000, 3000 нафарҳо мақсад ҷо бошад. агар мақсад 26 кас ё 1000 кас мақсад мебуд, агар вирус гирифтагӣ мебуд, ин қадар хитоиё ин қадар таҷҳизоти худро ба мақсад ба кор намебароварданд. барои ҳамин бародарони азиз, ин вирус хеле вируси безеб аст, опасна барои мардум. бахшиш ки забони тоҷикӣ мақсад русӣ кати чиз мекунем, ин забони русӣ ҳам баъзе калимаҳош байналмилалӣ ҳастанд. барои ҳамин чиз мекунем. бародарони азиз, чӣ гуфтанӣ будам? дуо гӯед ки ҳамин тоҷикистони азизи мо ҳамеша обод бошад. дар тамоми ҳамин вирус ба иш ки мақсад страхован не. барои ҳавай бародарони азиз, ман як ҳамин тамошо карда буромадам, як канали чақчақ ном дорад, Калли Рустам. гӯш кун, охир ин касал ҷои ягон масхара, юмор дига ягон теми хушрӯ бакун, ё ҳамин тема бакун, ягон намуд дига хел кун ки мардум хандад. комментарҳои ту хондам, бовар кун, ҳама дашном кардаиста. ту рафти он мардака як гурда дорад, як гурдаша хез шин бо миёнаша топте. одамо ҷои масхараанд туда. ягон ответ неста, по-братски ман туба гуфтаисам, ман комментариёта хондам барои ава гуфтаисам. ва духтар рафти духтара хез шин мегӯӣ. духтара ягон экзамени дига гир, нахо хез шин, хоҳарата ягон ҳамин хел кунад, чӣ мекунӣ ту? бахшиш бародарони азиз, камтар асабӣ шудем. дар охир гуфтаниам,
бародарони азиз, ҳамеша дар гуҷой бошед. тоҷикистониҳо ҳамеша дар амони аллоҳ бошед, ҳамеша зиндаву саломат бошед. дар намозотон дар ҳаққи тоҷикистони азизамон фақат дуогӯ бошед. баъд дар гуҷое набошед, тоҷикистони ватанай. бародарони азиз, барои аввал ин чиз нанависед тоҷикистон дар вирус туда ҳар хел чиз накунед. бародарони азиз, соғ саломат бошед, саломату бардам бошед ҳамватанони азиз. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи